Салом духтаро, созед назед, саломатиятон хубай. Боз новинкаи фасони ипек омадагиай. Мана духтарако каддо меша ки ҳамҷа мебинен 600 сомонай тоза ипекои турки. То охири наворма тамошо кунед глои фасони бад омадагиай. Ино фақат доставка доранд духтаро. Мана фақат доставка катипор мекунем бинен чихе хушрӯи тоза ипеки турецки. Аз ҳамаш чандранги омадагиай. Каддо меша ки дар кор мешаватона марамат скриншот карда мада партоен мо шумода доставка мекунем. Доставщикмон занакай духтарако бо дили пур метавонед нависен мо шумода равон кунем. Ира бинен чихе хушрӯвай. Хулас 600 сомонай касе ки дыта гира бо ягон сум арзон мешава духтаро. Мана ай дыта боло гирен бо арзон мекунем. Ина расветкаша бинен чихе бо хушрӯ. Мана фасон. Ина ино бо новинка ипеки купра. Мана замин шабинен чихелай духтаро. То охири наворма бинен ҳами қадар глои хушрӯвай. Хостум аввал инора нишон дидим баъд бо ваюша. Хулоса аз ин ду рангай инаи ранг исол мода мешава духтаро. Аз ин ранг чандта омадай. Ягли дигашам ҳаст оз нишон метум бая. Мана ипекои тоза купраи Турция. Нархи 600 сомон. Касе ки бо бисёр мегира, айди таболо мегира, арзон меша мақсад. Ина миноям ҳами хел 600 сомон. Бинен духтаро. Аз ино 550 сомонашам дорем. Шумо вай кунед мада нависен, шумода бо сурати 550 сомонашам мепартом. Леке иное ки мебинен, ино ҳамаш 600 сомонаяй. Мана чихе глакои фасон доран. Баъд ира бинен чихе хушрӯвай бори новинка ипеки купра. Мана тоза турки купра. Ина ранга бинед, ранга гуфтум ози мода шидай гирифтестиян бирӯзовый. Ба духтарако аз анамино ман авор доштум 580 сомон бенигинеш буд. Ози дафаш арзонтар омадай 600 сомон нигиндор шай бо арзон мешава. дута гирен бо арзон мешава. ира бинен охи духтаро чихе рангои фасон доран. беҳтарин рангояй духтаро. иша бинен бо хулоса ҳамаш новинкаҳои фасон. ина каседа ки дар кор мешава фақат скриншот карда равон кунед. оранҷви хушрӯвай ранги оранҷви киртада аҷоиб мебиёя. ина оранҷвишам ҳастай. тамошо бино диден чихе аҷоиботан. духтарако да хотир дошта бошед ина ино 700 сум буд. аксия шида буд 620 сомон кардем. ҳозир бошад дар равиши ҳамино ҳаминам 600 метем. мана каседа дар кора ин мулоиме хушрӯван. ин рангша бинен охи ҳамаш мулоимакан фасонакан. ана иноша бинен ҳамино 700 сомон кам набуд. ҳозир бошад 600 сомонда метем. марама духтаро бор бисёри бад омадагиай. аз бо дигарошам ашмода нишон метем. тамошо кунен. ана ҷакардорам хушрӯ гирифтестиян ҷакардои турки. ин рангшам бинен барои модаротон духтаро касе ки гирифтаниен ҳамчун тӯҳфа беҳтаринай. марҳамат ба наздики аллакай иди рамазон мешава иншаллоҳ. аз ҳозира метавонен ки тӯҳфаотона харидорӣ кунен. намедонам ози ё сезонда чанд сум мешава, шояд қимат шава, шояд баръакс арзон шава. барои авай ҳозир имконият дорен ҳами чизора харидорӣ кунен. ипек имсол ҳама ипек гирифтестай. духтаро инаи гилшам бинед, инаи рангшам чихе хушрӯвай ҷакардои туркӣ. ана каседа дар кор боша марҳамат инам 600 сомонай бо арзон мешава. дута зиёд гирен агар. ира бинен охи чихе хушрӯвай оранҷвиш беҳад мада цвети оранҷвиш маҳқул шид. мана айпешам фасонай. ин рангша бо бинен ранги хушрӯ. марҳамат духтарако туркӣ тоза метавонен дархост кунен. доставщикмон занакай чихеле гуфтум мебара айпеш мебинен мегирен. иш малинови цветаш бинен духтаро. малиновишам чихе хушрӯвай. на барои духтаракои ҷавон гӯем малинови. баъд ана ямаму 700 сумае ки буд кози 600 шидагиай ин рангаш духтарако. хулоса каддомеш ки дар кор мешава шумо фақат скриншот карда партоен доставка мекунем. игла бинен чихе гили хушрӯвай.
мана ҷои шидушамо 600 арзон намешавад. ин намудуш ҷои шидуш 600 сомон духтаро ази бо расветка ҳастай ҳози урангушам нишон метем тамошо кунен метавонен ки интихоб карда суратча партоин ира бинен гилиш хушрӯа сангша бинен чӣ хушрӯ задагиай духтаро беҳад сангш фасони хушрӯ ина ҳози расветкаоша бинен пахтаги тоза ипеки туркӣ и кабутушку духтаро не липистошкошам кап кабутай дар навор сафедча омадеста леки ай пеш кап кабути хушрӯай баъд и рангша бинен духтаро фиолетовича и диден аҷоибот хушрӯ баъд сирх дора бо ино 600 сомон ҷои шичон духтаро марҳамат метавонен дархост кунен касе опту мегира ҳаминам касе опту мегира бо арзон мешава мана аҷоибот хушрӯ борои баҷоира духтаро метавонед дархост кунен беҳтаринан кабутуш кап кабути хушрӯай сабшам аз наздик аҷоибот хушрӯай метавонен дархост кунен духтарако бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем хайр саломат бошен.